Ман нақшаша кара метиҳам, размераш уже тайёр, ба арои ҳамун месозем. Қолаб шак ҷофте. Қолаб дора. Қолаба специально а Ҳиндустон овардем. А Ҳиндустон. А и тоҷико лойбуло калон дора, вай намеша. Кор худ. Так. Ана ҳаҷми дега чӣ хел муайян мекунӣ? Ана бин. Анҷо мегирӣ то инҷа 133 нависед як ҷо. Дарозӣ ва баландии дегдон аз дег вобастагӣ дорад. Ман эхе нақша кардудам. 133 дарозиш, бараш 72, а? Вай вай мекунӣ. Анҷо Баландиш вобаста ба дег, а? Перчатка мегиред? Ана. Так. Ҳозир фундамента мерезем. Барои чӣ кор кардан дар кор? Лоя гирифта, дар таги хиш партофтан дар кор. Лоя иса туп кун, иса туп кун. Инҷо хок оварда. Баъди фундамент сохтан, баъд худо хоҳад пешкаш сар мекунем. Рами санга гирем парте. Худ лой блок мепартем, фарқаш нест. Хулас саташа пур кардам, рост кардам. Фундамент. Апай мавҷуда эмас, апай мавҷуда эмас. Ҳамаш ҳаст, не? На. Кани шогирди ман? Бе рост кунед. Баъд аз он ки фундамент, яъне асоси бояд печкая сохтем, бояд ғиштҳоро аз қум тоза кард. Барои ана ҳозир ин кас ғишта гирифта бо дастпӯшак қума тоза кард ғишт. Баъд аз тоза кардан баъд ба печкасозӣ шурӯъ мекунад. Барои техника безопасности хитон. Кани ғишт монед. Лой намемонад. Ғишт бад мемонад. Ана ами хел мебиёд. Значит, на камтар истар кунем, ана хел. Инҷа 52. Ана 50. Шуд. Сар кардем. Лой ҳастми? Лой. Центрашам инҷа. 52 ду та ду бор тақсим кунем чанд? 52? 26 мегирем. Ҳамин авоб дар мобайни дег дар барои ҳамин даричаша мо ҳамҷа месозем. Фаҳмидӣ? Ё не? Чӣ кунед? Анҷа, анҷа. 52. Чанд омад? Чор. Значит, ина истар кунам. Кани ҳозир чӣ кунем? Чанд? Анҷаст, 52. Шуд? Шуд. Ана шуд. Тамом. Дальше. Инҷа ба мана омадем. Инҷа пур кунед. Лою, пою, ана хел чизоя, майда чизоя, ҳамаша пур кунед. Не, инҷа ҳоли лой накунед. Лой назанед. На омадан. Так. Ҳамқа бас. Инҷа як ғиш монед, дута ғиш. Инҷа бо болош лой. Ҳозир ғиш мечинем. Связканы аралап, ошта аралап кирасам. Унҷа устои дигар авуси чинда рафтан гирифтан. Давайте. Инҷа якта чинда. Инҷа инҷа. Hadi главное ки ман шимолда qo'yib. Nimada? Nemislar narigi bitta xonaga olib ketishdi. 52. Шумо чинда рафтан гирифт? 50, 52. 52. Даричаш 20, 39, 39. Омадан хона. Баъд омадан инҷа ҳоли бас кунед. Ҳоли хай сӯзед, ҳамина ҳамина монед. Якта дигар сӯзед ва унҷа рӯи дигар расад. Дигар. Якта. Usta duruluş kuru şavat. Ҳоли мекунем круг. Ҳоли круг дар пеш ай. Да барои чӣ ки дег ба круг. Ҳоли ҳамон круг мешавад. Qarang, qozon ko'rinyapti. Qozon ko'rinyapti. Biznikini ichi qoni juda keng. Ana o'shanga ko'p ketar ekan, men sizlar tushundim. Sizlar Ha. Ichi keng. Katta bo'lsin. Lekin Maydalanmagan o'ta bo'lsalar, eng malol solib qo'yadi. Polni hovlini musorini olib borib tiqaveramiz. Hamma yog' bor, gugurda chiqarib bilan o'sha ravg'anin dog' meshadi. Дарина шехи майда накардагам. Дарина шамду калонаш атрофашдагам. Метало ба мепартан гуфтади ки ана хабар мемонем. Endi olamiz. Акай Бахтиёр, то соати чанда мешавад? Ҳозир аналар. Ҳоли Примерно. To'g'ri. ҳозир ҳаминаша тамом кунем, тамом. Alva munu o'sha damsha patu. Так, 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 так.